духтарако успет кунен борои новинка омадаи ҳозина бори цех даромад. Хостем шумо да нишони тем акция эълон кардаган паплинакои доинги фасони хушрӯи ира бинен охи ҳамаи размеро ҳастай 90 сомон. Бовар мекунен ина доинги оригинал ғав сакаки хушрӯ шушта мепӯшен 90 сомон. Размеро то 60 аст, то 60 размер доранд. Бо и гулоша намеген ҳам хе гулош хушрӯай, ҳам духтуш фасонай, ҳам гулош беҳад зиёд омадагиай. Ина гул майда дар корай, гули калон дар корай. Ина муда бинем бо чихе хушрӯай. ҳамаи ҳамино 90 сомони паплинои доинг. Иша бинен ҳамаш фасон. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-ум 12-ум дарвоза 9-ум қатор. Марамат биёен. Тамошобинони азиз, шок нигоҳ кунен. Киртои фасони маечне ки дидестен духчам бинен чихе хушрӯи гулошам бинен чихе фасонай зиёда аз 20 намуд гул дора. Нархи цех пешниҳод кардаган аҷоиботай сабука китобистона марҳамат шушта мепӯшен 70 сомон шудагай. Бовар мекунен нархи цех ина 150 сомона кирта 70 сомон. Гулоша бинен ҳам хе бисёр омадагиай. Ира бинен иша фасона фасон ҳамаш 70 сомон. Кадомаша мегиред нами маечниёра турецки стил духтагиай. Нигоҳ кунен да чихе фасонай духчам 70 сомон размеро ҳамаш ҳастай. Ина марамат духтарако бурд мекунед бо нархи дастрас метавонен омада аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Ҳамин гарошакшам нишон тен бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12-ум дарвоза марамат биёнен. 12-ум дарвоза биён духтарако 9-ум қатор байни 11 ва 12 дая 9-ум қатор. Баъд нигоҳ кунед ай ҳами гарошко ман навор бисёр доштум ку биненда ир чихе хушрӯай 70 сомонай. Платьяи фасони хушрӯ моделш бо аҷоибот 70 сомон ҳамагӣ. Хеле гулако бисёр доранд. Марамат омада аз наздик тамошо кунен. духтаро барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. Ина варианти беҳтарин гулошам ҳамаш гулои фасон 70 сомонӣ. Ана тамошобинони азиз беҳад боракои фасон омадагай бо нархи дастрас. Доингора диден чихе хушрӯчанд. Нархи цех додестиян успет кунен ина биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен. ҳами доинго 150 сома доинган. Лекин акция эълон кардаган 90 сомон. ҳамаи размеро ҳастай. Баъд доинга хушрӯгиша бинен ғавси хушрӯа ина нигоҳ кунен. Шушта мепӯшен гулошам аҳамиятенда ҳамаш гулои фасон. ира бинен гули паплини туркияй. Беҳад хушрӯ духтагиай чанд моделай ина касседа дар кор бошад. духтарако бо нархи дастрас ҳамагӣ 90 сомоне. Мана марамат размеро ҳамаш аст. иҷада гул ҳам хе бисёрай. кадомеш дар кор айтона барои савдо мегирен, барои хитон мегирен ҳатман биёен аз наздик як боракак борошона бинен. боварӣ дорам ки маъқултон мешава. бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12-ум дарвоза байни 11 ва 12 мешавад 9-ум қатор. марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. нигоҳ кунед чихе бор бисёр омадагай пачка бор омадагай духтаро. марамат.